Ба номи Худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Ин видеои ман барои муҳоҷирон, барои тоҷирон ва умуман барои мардуми тоҷик дахл дорад. Бародарои азиз, ин расме, ки шумо мебинед, хонаи Худо аст, масҷиде, ки як сол боз пул ҷамъоварӣ шуда истааст, яъне ки пули ману шумо дар ин ҷо ҷамъ шуда истодааст, ки дар номи чандин картаҳо. Бародарони азиз, дар ин масҷид шахсан ман аз Бобоҷон пурсидам, аз Ҳоҷи Бобоҷон. Ҳамин шахсият, Ҳоҷи Бобоҷон, ина сурат шамонем Ҳоҷи Бобоҷона, ҳамин одам гуфт, ки дар ҳамин масҷид 8-9 миллион пул ҷамъ шудагиай. Шахсан ман агар ҳарчанд стройкада агар мақсад сари кор надошта бошум, ақл ҳастай. 8-9 миллион ҳеҷ вақт, бовар кун, ай нол месозӣ, як масҷиди беҳтарин месозӣ. Ҳамин шахсият гуфт, 8-9 миллион расход шудагиай. Шубҳа кардам, гуфтам, 8-9 миллион дар куҷо расход шудагиай? Ҳамин мард гуфт, ки ҳамин Ҳоҷи Бобоҷон гуфт, ки стройка қимат шудагиай, материал қимат шудагиай, ису боло бурд овард, ҳақиқата бировард, гуфта, ки ҳамин қадр расход шудагиай. Мара бовар дуронон, ки дар ҳақиқат 8-9 миллион расход шудагиай. Баъди як моҳ бародаро омадан, аз дигар шаҳрҳои Россия омадан, ҳамин хел дар як ҷо якҷоягӣ ҷамъ шудем. Мара даъват кардан якҷоягӣ ва ё омадан, шиштан, мара даъват ва даъват кардан. Рафтем, шиштем. Бародарои, машааллоҳ, алҳамдулиллоҳ, барои ҳақ гап барои масҷид рафтестай. Вақте ман рафтам, гап дар барои масҷид рафтестай, ҳамин хел гап рафтестай. Мо шиштем, гап задем, гап задан, гуфтем, ҳамин хел гуфтем, чӣ гапай? Баъзе бародарҷоно гуфтанд, ки мақсад ҳамин пул дар фалон чӣ кардесиянд. Баъзеош гуфтанд, ки мошин харида, баъзеош гуфтанд, хона харида. Як бародари дигар гашт, гуфта, ки бародаро, шубҳа накунен, гуфт, шубҳа накунен, гуфт, мерем, ай пеш мебинем, масҷида ҳисоб мекунем, ки чанд қадар дар масҷид расход шудагиай. Дар охир ҳамин хел шид, якҷоягӣ Бобоҷон омад, салому алейк кардем ҳама, 100%, ягон камбудӣ набуд. Бародарвор қабул кард, бародарвор қабул кардем, салому алейк кардем. Ҳамин вақте ки гапи масҷида ҳуй кардем, ки дар масҷид чанд қа пул расход шудагиай, гашт гуфт, 6-7 миллион. Бародаро, як моҳ пеш ҳамин шахсият гуфт, ки дар ҳамин ҷо 8-9 миллион расход шудагиай. Баъди як моҳ мо вохӯрдем, шахсан ман пурсидем, гуфтам, ки дар ин масҷид чанд қар шудагиай? Гуфт, 8-9 миллион шудагиай. Гуфт, уже дурӯғ буромад. Мақсад як чизе, бародаро, ки мо пула дар и ғарибӣ айнами дарахтон намечинем. Ин ами баргои ҳамин дарахт пул нест, ки мо бичинем. Бародарҷоно, алҳамдулилло, мо меҳнат мекунем. Мо барои мақсад хонаи Худо, вақте ки як шахсият ки меравад, дар уҷа як дуо мекунад, алҳамдулилло, агар ки заррае, агар ки як дуои вай агар дар як моҳ як шахсията дуош агар дар мо қабул шавад, садақаи ҷория дига ҳамин мешавада, бародар. Хулас, ин бародар гуфт, ки шубҳа бисёр кишид. Вақте ки ин бародаро гуфтанд, ки ман гуфтам, 8-9 миллион гуфтӣ, ин бародаро гуфтанд, ки чӣ хел 6-7 миллион? Ин бародаро ин гапа гуфтам. Ман гуфтам, охи, як моҳ пеш гуфтӣ, ки 8-9 миллион, ҳозир мегардӣ, мегӯӣ, ки 6-7 миллион. Дар ҳамун дури чойхона қати ман гапҳо баланд рафт. Барои чӣ? Барое ки дар он дурун ҳақиқата ман наздиктар назар ба ин бародаро медонам, ки ман рафтагӣ будам вай масҷида ва барое ки ман масҷида нағз медонам. Бобоҷон фикр кард, ки ин гапа ма ҳуй кардагиам, ки ма гап задагиам, ма ин бародароро ма ҷамъ кардагиам, ки бирем, масҷида ҳисоб кунем, ки ҳамин ҷа ҳаромхӯрӣ бисёр шудааст. Бигзор гапи Бобоҷон дуруст, ҳақиқат. Ман агар ки ман ҳамин корро карда бошам, ман хирсандам. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳаққа гуфтагиам. Хулас, бародаро, мо масҷид рафтем. Бародар, як бародар буд, ки ҳамун бародаре ки гуфт, ки бесен, шубҳа накунем, мерем, ҳисоб мекунем, бениҳоят дар соҳаи сохтмон бениҳоят хуб, бародаро. Хулас, рафтем, мо ҳисоб кардем. Ин бародарҷон ҳамин хел аввал ҳисоб кард, ҳай пули кам буромад. Вақти дафтарора буровардан, рӯи дафтар мо ай рӯи расходо ҳисоб кардем. Ай рӯи расходо ки ҳисоб кардем, дар расходое ки ҳамин Бобоҷон кардагиай, ҳамун усто кардагиай, ҳамун як устое ки ҳаст, айкун устои на, ҳамун шахсиятҳои ҳамун устое ки кор карда иста буданд, то ҳамин вақта ҳамун шахсиятҳо бепул кор карда иста буданд ва Аллоҳ қасам, аз барои Аллоҳ кор карда иста буданд. Вақте ман рафтам, устора пурсидам, ки усто як қорӣ буда, машаалло буда, гуфт, ҳамин ҷо мо бепул кор карда истем. Гуфтам, ҳоҷӣ, гуфтум, устора фарёд кардам, ҳоҷиро фарёд кардам, оили киёра бутен, гуфтум, бобоҷон, зарраи имон дошта бошӣ, ба гардан бигир. Бобоҷонам фарёд кардам, устора фарёд кардам, гуфтум, ки оиликои ёра битен, гуфтум, агар ё ай барои Аллоҳ кор мекунанд, фарзанд доранд, зан доранд, зану фарзандшона хӯрондан, пӯшондан дар курай. Агар ё шикамшона дар иҷа сер кунанд, зану фарзанд ё дар куҷо шикамшона сер мекунанд? Дар хонаошон. Хулас, Дар охир ҳамин кор шид. Ва ёда ойлик муайян карданд, ва ёда квадрати, мақсад, ҳар як квадрати коришона пул ҳисоб кардан доданд. Мақсад, квадрати коришона ҳисоб кардан, яъне ки 50%, 40% ҳамин хел пул доданшона. Вақти ино барои Аллоҳ кор карда ҳисаб, ино, мақсад, ҳақ талаб накарда ҳисаб буданд. Хулас, Бобоҷона қаҳр кард барои ҳамин гапи ҳақиқати ман, ки ман гуфтам, ки ҳамин устора пулшона ҷудо кун битей. Қаҳрш кард. Дар масҷид ҳамагӣ, дар як масҷиди калон, бародарҷоно, дар як масҷиди калон 8-10 усто кор кардесай. Мардум дар як рӯз ҳичи пул напартоед, 400-500 ҳазор пул партофтест. Куҷо рафтесай пуло? Бародари мо ҳисоб кард, номша намегирем, номи ягон бародара намегирем. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки мо ҳамин видеоро аз ягон кас иҷозат нагирифтем, кардесем, ҳамин бародаро иҷозат нагирифтем. Лекин ман боварӣ дорум, ки ай шермардон ва ё иҷозат метаҳанд, ки номшона бигирам, лекин ман ҳозир номшона намегирам. Хулас, рафтем, ҳисоб кардем, дар масҷид 4,5 миллион расход шудага. Субҳоналлоҳ! 8-9 миллион гуфт, 6-7 миллион гуфт, чорним. Мо и 4,5 миллиона максимум ҳисоб кардем, бародару, валлоҳи қасам, 4,5 миллион расход нест. 4,5 миллион ҳисоб кардем, гуфтем, ҳамин қадар расход. Хоб, 4,5 миллионе ки расход кардем, дар ҳамун ҷа ҳамун ҳафт ҳашт устои буд, максимум 10 усто бигем, ҳамун 10 усто кор карда буд. Бо дар и 4,5 миллион, бародаро, пули трезара додагиан, ҳоли трезаҳо часпондагӣ нест, пули дара додагиан, ҳоли даро часпондагӣ нест, пули чун пули баъзе чизоро додагӣ нестан, ҳоли ҳам коро бучидагӣ нест, бародаро, ҳоли ҳамун коро бучидагӣ нест. Хулас, мо аку асосӣ ҷура меем. И бародаро омадан, ҳисоб кардан, 4,5 миллион. Ҳамин Ҳоҷи Бобоҷон гуфт, ки ҳамин гап амонат, дар ҳамин ҷа ҳамин гап дар ягон ҷо набуроя, гап ҳамин ҷа бимбира. Ҳамин, мақсад, ман видеосъёмка карда будам. Бобоҷон омад, қатъи ман ҷанг кард, қатъи ман каштал ба каштал шид. Ин шахсияте ки шумо мебинед дар видео, ай барои Аллоҳ мега, мегарда, мега, ки аввал Худо ҳаст, ай ба шумо ҳастен, мақсад, мардуми хайрхоҳ, шумо ёрдам карден, рӯша сиёҳ мекунад. Ба Худову ба Худо қасам, валлоҳ биллоҳ қасам, и дар камера хуча бениҳоят ширин нишон метаҳад, и дар камера бениҳоят хуча ширин нишон метаҳад. Дар асл як ҷазираи, як ҷазирай. Ба гапум ҷавоб метум. Агар ки бигем, як баъзеҳо ҳастае, ку мегӯянд, ки дар гапи ҷавоб дона метавонӣ, дар гапум ҷавоб метум. Ба чӣ хотир ҷавоб метум? Ба хотире ки вақте ки амоната хиёнат кардӣ ба номи мулло, ҳоли гапи худат адел неай, ман садқаи номи муллогит кунад, дигар худам мулло гуфта наметавонам, эътиқод дигар гашт охӣ. Хулас, ҳамин хел амонат гуфт, даст додем, гап мурд, дигар темара накушодем дар ягон ҷо. Як рӯз пас дар Ватсап занг мезанам групповой, номои ёшам намегирем, ай тарафи одамои Бобоҷон, яъне ки қатъи Бобоҷон ҳамкорӣ кардастиян, ҳамин масҷидта пеш бурдаистиян, сохтмонша тезтар ба тамом ба итмом бирасонанд. Хулас, садқаи номи муллогӣ шава, ҳамин мулло гашт, гуфта, ки эй, ту ки, ту худат ки, ту меравӣ, ки дар уҷа отчёт меспорӣ? Гуфт, ба Худо қасам, гуфт, ки ҳамун мулло ба ҷой бигарда, бига, ки бародарҷон, машаалло, молодец, ту ҳақиқата, ту рафти, фаҳмидӣ, ки чанд сум расход шудагия. Гашт, гуфта, ки ту ки, ту меравӣ, ки дар уҷа ту мебуроӣ, мегардӣ, мегӯӣ, ки ана ту чанд сум масҷид расход шудагия. Бародар, ман рафтам аю масҷид, ягон сум пул гирифтам? Ман рафтам ау масҷид, ягон сум аз шумо, масалан, налог бастам, залог бастам, ягон пул талаб кардам, ки ту тарафи ман гапа мегӯӣ? О, ҳақиқата, буроин тарафи мардум отчёт кунен, о, буроин ҳар моҳ отчёт кунен охи. Пускай Бобоҷон ойлик бигира яму пул. Ман шахсан розием, ки ай пули ҳар моҳ ҷамъ мешавад, ойлик бигиран, ҳар моҳ бурои отчёт кунам. Як чизи дигар, бародарода, ҳамин барои чӣ, мисол, агар шумо бигӯем, ки мисол, э, ози и хел мешава, ӯ хел мешава, бародаро, ман ғайр аз Аллоҳ ягон кас наметарсам. И шахсият, ба Худо қасам, ин шахсият, ҳамин Бобоҷон, ҳамин Ҳоҷи Бобоҷон, валлоҳи қасам, суистифода аз одамои давлат кардеста, суистифода аз ҳар як бародарое кардеста, ки бовар кунен, агар ку агар номи ҳамун шахсията бигирам, ира соз намемонам. И гапа ман гуфтум, ҳамун бародарош да гуфтум, ки бародарои ҳамин Бобоҷон да гуфтум, ки ҳамин шахсият, ҳамин Бобоҷон суистифода аз номи ҳамин кардеста. Яка пеша биге, ки пага худат ҳам проблема нашава. Дар ҳақиқат мешава. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳамин Бобоҷона ба хотири ҳамин шинохтагиам. Як чизи дигар, бародарҷонода, ин Бобоҷон медуроя, ҳамин хча бечорак мегира, хча нодорак мегира, хча мегира, мега, ира ганда мекуна, ира мекуна, ура мекуна. Дар асл худаш ганда. Ба Аллоҳ қасам, баъзе қориёра ганда кард дар пеши ма. Баъзе ҳоҷиёра ганда кард дар пеши ман, рафта дар пеши ҳамво мара ганда кардагиай. Валлоҳи қасам, мане ки дар вақти ин мара ганда кард, гаштум гуфтум: ҳоҷӣ, ризқа Аллоҳ метия, ман номи ваёра намегирам. Вақт барои чи, бародаро, агар шумо битарсем, ки барои чи ман номи ваёра намегирам, яке якбора одам чизи доштагиша харид намекунад. Ҳамин хел аст, бародаро. Оҳиста оҳиста, бобоҷон, як гапот мегӯм: ай пишти ту як шахсият мара занг мезана, як шахсият занг мезана, яъне ки одамои худат, ягон вая дар назар надорум, одамои худат дар мега, ки биги хелие, биги видеора удалить кун, биги, мисол, гап мезананд ку, гӯё акай хеле гап намезананд, занг задан бародарора гап мезананд қатима. Ба ҳар ҳол гуфтестам да, фаромӯш накун, видеота мепартом, ба Аллоҳ қасам, видеота мепартом, ки чӣ кор кардӣ. Дар масҷид намондӣ, ма съёмка кунам ку, зурӣ кардӣ, девонагӣ кардӣ, ҳамвора мепартом, ки лицо и асосита бобинанд мардум, бобинанд мардум. Хулас, бародаро, дар Ватсап ҳамон бародаро якташ гуфт, ки масҷид дар гардани май, масҷида отчёт ша ман меспорум шахсан. Ҳамон одам ҳамин рӯзи 16 июл, аслан рӯзи 15 июл бояд ҳами вая мекардам, ҳами отчёт ам мекардак, мардумна нишон медод. Бобоҷон ваъда кард дар ҳамон масҷид, ки дар пеши ҳамаи ҳамон бародарое, ки аз ҷои масҷид рафта будем, дар пеши ҳамон ваъда кард, ки ҳамира ман рӯзи 15-ам отчёт ам меорам, мардум да нишон метавам. Не ки накард. Рӯзи 16-ам шид, ҳамон бародаре ки гашт, гуфт, ки ҳамин ана мақсад, ҳамин отчёт и масҷида мо мекунам, кардесем, ҳамира мебуроем, нишон метиҳам. Ҳамон одаме, ки масҷид дар гардани ман, ман ҷавоб метавам, гуфт. Хулас, накардам, накард. Имрӯз чандамай, бародаро? Имрӯз чандамай? Як бор бинед шумо, то ҳозира накардиам. Халос, бародаро, гап ҳозир барои дурӯғгӯӣ, барои ҳаққирӣ ҳамин бобоҷон рафтаистайда. Мо бовар карда, мо, мисол, нигоҳ кунед, аввал бовар мекардем, як сбор мешид, дар 2 рӯз, дар як рӯз, дар 2 соат, дар як соат сбор маҳкам мешид. Ба Худо қасам, ира ҳамин одамое, ки хайр мекарданд, явна яста маълум айшона, ки ҳамин дар ҳамин як соат, 2 соат, дери дер дар 10 рӯз пули калон ҷамъ мешид, сбор маҳкам мешид. Ҳозир барои чӣ маҳкам намешавад? 1 миллион, 1 миллион сбор кунанд, барои чӣ ҳозир маҳкам намешавад? Барое ки ин ҳами хел мошенник ӣ, дурӯғгӯӣ, ҳаққирӣ бисёр шид. Қапиданшона, лекин набурумадан гап зананд. Ду одами камбағале, ки нодор на сар кардан дуздира ку, ҳаморо қапидан, публиковаться кардан. Одамое, ки машҳур пеш кардан ҳамин кора, ба Худо қасам, айдаҳани шумо худтон фаҳмидум, ки одамои машҳур, машҳуре, ки дар Тоҷикистон кору фаъолият кардастиянд, гуфтем, ки ҳамво хона гирифтиян, хонаро ба номои заншон кардагиян. Гуфтен, нагуфтен? Группаи Ватсапа назар дорум, ки дар Ватсап мо гап задем ку, бобоҷон, одамои бобоҷон занг зад, гуфтен, гуфтен, ки хонора ба номои заношон кардагиян, ай пули сбор пул ҷамъ кардастиян, кардиян. Хуб, барои чӣ ҳозир барои сбор ҷамъ намешавад? Барое ки мардум уже ҳақиқата фаҳмид. Мардум фаҳмид, ки пула барои худшон ҷамъ мекунанд, не ин ки барои касалӣ. Касалӣ дар 1 миллион дар кор боша, апа, 1 миллион дар кор боша, хорошо, 1 миллион та метем. Фақат мо чанд қай ки ҷамъ мекунем, 1 миллион тра метем, мондагиш ай мо ё ки фоиз мемондиянд. Субҳоналло, эй, ба Худо қасам, ин пуле, ки шумо дар куҷо сарф мекунед ку, вай фарзанде, ки шумо калон мекунед, вай фарзанд пага шуморо падар бига агар ку, рӯи масиё, эй, рӯ мегардона, шумо бар ин падар рӯ мегардона. Хулас, бародаро, дар Ватсап ҳамон мулло гашт, гуфт, ки ту, гуфт, ки ту мерай дар уҷа отчёт мекунӣ бо ҳамон одаме, ки отчёт гашт, гуфта, ки мақсад, ки отчёт и масҷид дар май аввал ҳамин сар карда буда. Ту худо ки мерай дар уҷа отчёт мепурсӣ? Ма номи ман Идибек, як муҳоҷирам, ки ҳам тоҷик, ҳам муҳоҷирам, ки дар ҳамин ҷа ҳақ дорум. Ба боварӣ мегӯм, ки ҳақ дорум, ба боварӣ мегӯм, ҳақ дорум, ки ман талаб кардаистам, ки бироен отчёт кунен, бироен масҷида биспорен. Агар шумо ай аввал отчёт қати кора буд мекарден, меспориден, 100% мешид, кор бои дараҷа ра меомад. Ин масҷиде, ки як сол пул ҷамъ шидаистай, валлоҳӣ қасам, буд мешид. Бародаро, шумо медонед, ки масҷида як бор нишон, масҷида, ҳамин масҷида 7 рӯза, ба номи Аллоҳ, 7 рӯза, ҳамагӣ як ҳафтада масҷида нигоҳ кунед, дар де уже якум этаж а бардоштанд. Бародаро, дар як сол чӣ хел масҷиди олиам насохтиянд? Мардуме, ки мо мардуми тоҷик банангем, баномусем, ранги мо ягон миллат, валлоҳи қасам, ягон миллат ранги мо мардуми тоҷик агар пул партоя барои ҳамин хел коро ку, рум сиё, валлоҳи қасам, намекунам. Баъд ба муроҷиат ба баъзе бародарое ки ҳаст ку омаданд, гуфтанд ку бобоҷон, мара ай тарсон, ау тарсон, ай номи баъзе бародарои мақсад аз баъзе мақсад мақомоти Тоҷикистон тарсонданд. Бародарҷоно, ин шахсият як охи ҳеҷ кай кия давлат пуштира бигира, инами ҳеҷ кас нестай. Агар бигардӣ бигӯӣ бародар хато мекунӣ, ҳамин ҳар кас ба худаш обрӯ дора, агар ин обрӯ медошт аз ислом суистифода намекард. Ягона гапи ман. Дуюмин гапам ки вай шахсиятҳое ки дар Тоҷикистон бениҳоят обрӯи баланд доранд, ай номи ваё суистифода намекард, ки ҳарчанд ман медонам вай шахсията, ман медонам ки ҳамира агар бидона ҳамин хел кору боша ку аввалин зарбаи мезадагӣ ҳамира ҳамон одам худаш мезанад. Ҳамин шумо як бор бародаро, як бор хулоса бирорен, ҳамин як ҷинояткора чӣ хел дастгирӣ мекунад давлат, шумо як бор калатона кор фармонен. Ба худо қасам, и буромад суистифода кард, чӣ хел калаша кор фармон. Як видео мон ки ман аз мақомотҳои давлатӣ хоҳиш мекунам ки ҳамин мошенникҳоро дастгир кунед. Мақомотҳои давлатӣ ҳозир ман хоҳиш мекунам ки ҳамин ҷинояткора як бор тафтиш кунем ки дар ҳақиқат ҳамин дузай, валлоҳ қасам, ҳаққи масҷида хӯрдесай. Охи агар ки нахӯрдеса боша, рӯзи 15, рӯзи 15 июл бояд мебурвар отчёт мекард. То 15 июл агар ки мисол накард, чӣ ба дар муддати як сол ки пул ҷамъ шудесай, ду се карта, чор карта шудесай, чӣ ба дар картаҳо пул мақсад ҷамъ шудесай, як карташ ақаллан отчёт намекунад? Қине қинест. Мақсади ма чия бародаро? Мақсади ма ҳаминра шумо бифаҳмен, бидонен, ҳамин шахсият суистифода аз дини ислом кардесай, суистифода кардесай, пула ҷамъ кардесай, намедонем куҷо шудесай. Бародарои азиз, агар ягон камбудӣ ё ки ягон агар ягон гапи баланд гуфта бошам, ҳазор бахшиш. Бародарои азиз, ба Аллоҳ қасам, ягон гапам, ба Аллоҳ қасам, ягон гапи ман хуш карда, бофта, сохта агар боша, Аллоҳ мара бизана. Ҳама гапом гапҳои шидагӣ будагиро гап задесам. Шахсан бобоҷон гап дошта бошӣ, барои видеора кур кардан айма илтимос накун. Медонӣ кадом вақт видео кур мешава? Ҳамун вақт видео кур мешава ки ту отчёти масҷид ҳаме бурорӣ метӣ. Ман ҳамин қадар хоҳиш дорам, агар бигӯӣ ки видеора кур ку, ту хоҳиш мекунӣ айма. Ман медонам ин чиза чӣ хеле кунам, меора мондум ку, ҳайҳуй кардӣ, ба охир илтимос кардӣ, гашти гуфтӣ ки ҳамин сурата мондум ку, гуфтам ҳамин одам эҳтиёҷ чен. Баъд гашти гуфтӣ ки ҳаминро илтимос удалить ки, иди бег, ман ай ту бахшиш пурсидам, гаштам гуфтам ки айма бахшиш напурс, дар пеши халқ мара ганда кардӣ, буро мақсад дар пеши мардум кардӣ, буро видеообращение кун ки ман ҳамин бародари, ҳамин бародари май, ман бародар ма ганда кардам, дар ҳақиқат ҳамин бародари ман ҳамин хел нест, не ки ман ҳаминра ганда кардам. Ман тра гуфтам ту ҳамин хел гап зад, ту гашти гуфтӣ ки э ту аида бадтар кардести гуфтӣ. Нигоҳ кун да бародаро, ин шахсията нигоҳ кун, а як бандаи махлуқ ин одам шарм мекунад. Яъне ки ай мо шумо ин шарм мекунад ки будура видеообращение кунад ки ман ҳамин одамро тӯҳмат кардам дар ҳаққаш, ки ҳамин одам дар ҳақиқат мақсад ҳақ буд, ман ҳаминра тӯҳмат кардам ки ин ин хелай, ин хелай. Бародарҷоно, ин шахсият аз Худованд наметарса. Шахсан ман гунаҳгор бошам, ба Аллоҳ қасам, видеообращение 10 100 та мекунам, 100 та мекунам ки бародаро, бародарои мусулмон, бародарои муҳоҷир, бародарои тоҷик, мара бубахшен ки ман ҳамин ҷа хатогӣ кардам, мара бубахшен ки ман ҳамин ҷа хатогӣ кардам. Ман бахшиш мепурсам. Аз ҳама муҳим пеши Худованд ман рост барам, ҳақиқат барам ва Аллоҳи вақте ин бародаро ки мара бахшанд, Аллоҳи меҳрубона мара бубахшад. Не ки ин шахсият аз Аллоҳ шарм накардеса, мардум шарм кардеса. Яъне ки мегӯяд ки ман байни мардум набурам, ай ту бахшиш пурсам. Бахшиш чӣ напурсӣ, бародар, ҳамин хел мешавад. Як чизи дигарро фаромӯш накун, бародар бобоҷон, ҳамин обрӯра осонӣ ба даст овардӣ, осонӣ ай даст метиш. Ба худо қасам, медонӣ, ҳамин обрӯрта ба осонӣ ба даст овардӣ, яъне ки суистифода аз ислом кардӣ, ба осонӣ аз даст овардӣ, ба осонӣ аз даст метӣ иншаалло. Барои чӣ? Барое ки суистифода аз ислом бисёр кардӣ. Нахо аз хонаи худо, нахо аз хонаи худо бихӯрӣ. Як чиз дига ногуфта намона: дар масҷид 8-10 усто не, бояд дар масҷид минимум 50 усто бошад, 40-50 усто бошад. Масҷидта бигирен, соз кунен. Мегӯем пуло дар дасти фалония. Пуло дар сейф ай, пуло охи дар сейф чӣ мекунад? Пул буро усто бите, усто кор куна, материала бихар, бар масҷид, масҷид кор куна. Устод бематериалай, валлоҳи қасам, устод бематериалай. Ёд дорӣ, бобоҷон, ма рафтем, усто гуфтан, материал нест, 6-7 рӯз шид, хобем. Валлоҳи қасам, гуфтан ҳамин гапа, ки усто гуфтан, 6-7 рӯз шида, материал нест, хобем. Усто ҳамин гапа гуфт. Пул ки хоб боша, пул барои чӣ хоб мекунад? Пул барои масҷид ай. Бирорен, кор кунен. Ҳар як шахсе ки дар масҷид кор мекунад, ойлик шабутен, ҳақ шабутен, кор куна. Муҳим ие, ки хонаи худо буд шава. Аз ҳама муҳим ие, ки охи ҳамун территория, охи агар шумо фикр кунем, бародаро, ки ман намехоҳам ҳамун масҷид мақсад соз шава, не, ба худо, баръакс. И гапа ман гуфта будам, бо мегӯм, ки баръакс, ман мехоҳам, ки масҷид буд шава, соз шава, мо фахр кунем, ифтихор кунем, ки тоҷико масҷидта кушоданд. Ҳарчанд дар уҷа тоҷик бениҳоят, мардими мусулмон бениҳоят камай. Ҳарчанд дар ҳамун минтақа мардими мусулмон бениҳоят камай. Ба чӣ хотир мегӯм, ки мардими мусулмон бениҳоят камай? Рӯзи ҷумъа, рӯзи ҷумъа, бародарон, медонем, ки ҳама масҷид мерава, масҷид бояд пур шавад, то берунора пур шавад. Лекин ҳамун як 60-70 квадрат будак да, худо дурӯғ накунад, ҳамун масҷид 60-70 квадрат буд. Ҳатто ҳамун масҷид пур нашид, ҳатто ҳамун масҷид пур нашид рӯзи ҷумъа, ки намоза бихонем. Не ки ман тарафдорам, ки масҷид буд шава, бародаро, лекин ҳамин пули ҷамъшудагӣ сарф шава, расход кунанд, бикунанд, ҳаромхӯрӣ накунанд, суистифода аз ислом накунанд. Агар ҳамин гапҳои ман нотуғрӣ боша, охир 10-та видео кардам, барот. Ба худо, номус надорӣ, бу мебурӯӣ, видео мекунӣ, хита бу мебурӯӣ, гап мезанӣ. Мардаки ба номус, мардаки ба номус ҳамун мардира мегӯянд, ки то иша исбот накуна, дигарӣ як видео намекуна, як гап намекуна. Як бовар ки беномусӣ, ба худо, ман ҳамин гап дорам. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. Як бор дигар, бародарои азиз, дӯстон, бародарон, умуман мардуми тоҷик, ягон гапи баланд гуфта бошам, боз ҳам бахшиш мепурсам. Бародарон, мақсади асосии ман ҳақ ба ҳақдор бирасам. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. Дар ҳақмон дуо кунед, эҳтиёҷ ба дуо дорем. Худованд нигаҳбони мо шумо боша.